Нет, что? Не поверил. Не поверила. 3 и... Ну, я что хочу сказать вам. Конечно, я объявил, во-первых, что доктор, к сожалению, промахнулся. И таким образом... Бежан худат барои чӣ мехоҳӣ ки бизнесмен шавӣ? Бизнесмен шудан барое ки ман аз кӯдаким хоҳиш доштам ки фирмаи калон кунам. Чӣ фирма бошад? Фирмаи тӯпҳои дар бораи футбол бошад. Ту кроссовки кетӣ амхе форма амхе. Ҳама ҷо ба махли курсо аст. Як сол пеш ман мехостам ин кора кардам, барои ин ки мактабачагӯ аз калоно бисёр шавқ дора барои омӯзишам бизнес. Баъд рости гап осонтар ба вай гуфт. Як тараф осонтар, як тараф вазминтар, ки асосан осонтар гап задан. Ҳар одаме ки на бизнесу иқтисодиро донад, вай метавонад ба кӯдакоба фаҳмонад. Не ки барои одамои калон ки мисол ҳозир ҳамазе бизнесмени ҳозира бошад, ман бояд аз вай насаб бояд донам. Вай мумкин муаллим шавам, ё бошам, ё профессор бошам. Он ки ман иқтисодчии оддӣ, ман фақат ба кӯдако метавонам нишон диҳам, биёд диҳам. Барои ҳамин асосан ҳамин гурӯҳи кӯдакоро ман муайяна кардам, гуфтам барои вай дарс мекунам. Ё барои калоно кадое ки тамоман бизнесро медонад. Ба наздики насиб барои занакои хонашин, тамохозяйка варда хамаз мумкин тоже ҳам курс кушода шавад. ҳозир чанд нафар мехонанд инҷа? Умумии ду гурӯҳ, якташ ба 13, якташ ба қариб 11, гӯем ки 25 кас ҳаст. 25 бачаҳои мактабачаҳо. бештарашон хоҳиши худашон хати омадагӣ ҳастанд ё падару модарашон? бисёршон албатта падару модар, барои ин ки фаҳмидан ман через он алоқаи Facebook аввал маълумота додам, оз ягон ҷо ба реклама ягон ҷо накардем. Ҳамин кадоме ки уже фаҳмидан, бисёрашон падару модарашон худашон бизнесмен ҳастанд, ё роҳбарои банк ҳастанд, ё роҳбарои ташкилотҳои ғайри ҳукуматӣ ҳастанд, ғайри тиҷорати. Бисёрашон мехоҳанд ки кӯдако бекор нашинад дар ин вақти каникул таксил. Ҳамашон ба компютер меравад, бозии компютер мехоҳанд ки ягон чизи фоиданок ёд гирам. Барои ман гуфтам албатта ёро мегирем, лекин худи бачаҳо бисёрашон мехоҳанд худашон. барои бачаҳоям даъват мекунед аз ҳамон худи соҳибкоро ки оно дарс гӯянд барои ино? Бале, дар ҳамон барномаи курси кӯтоҳи мо ҳаст як ё ду. Асосан аввалан мо мехостем як бор равем ба як ҷое ки ҷои таҷрибаи як банк ё худи иқтисодӣ ба ягон предприятие, ягон фабрика. Лекин ҳозираш мо уже ба нақша гирифтем ду баромад ва як бор худи топ менеҷер, як роҳбари калон ба мо мегӯяд. бештар чӣ бизнес тавсия дода мешавад барои кӯдако? Конечно, кӯдако ҳастанд барои асосан осонтар хариду фурӯш. Лекин на фақат хариду фурӯш, вай метавонанд ҳаминҷа як духтарак дорем, вай қариб бизнесмен аст. Вай гуфт ки ман метавонам аз чизое ки модараш мебурад, вай сумкача медузад, сумкачаи модни, сумкачаи навбурумад, қати ҳарчи ҳамин чизои вай метавонад вай фурӯшад. Мисол ҳам истеҳсол кунад ҳамин сумкача, ҳам фурӯшад. Лекин ҳозир мисол намедонад вай чизи маркетинг намефаҳмад. Ҳозир ки гузарад насиб ва фаҳмад ки чӣ хел метавонад як сумкача не барои як дугона, а метавонад 10 та сумкача бурорад, ва чӣ хел 10 та сумкача бояд аввал пешниҳод кунад барои бозор, то бозор фаҳмад ки на самом деле сифат бо сифат аст, интерес аст, бахарад. Агар насиб равад, ман албатта ин чизоро шояд бояд мебинам. Агар каси из него сар кунад бизнеса, бо махбултар мешавад. Ман албатта шодӣ мешавам ва дар мумкин ба реклама худам навишта гирам ки мо як дута выпускник дорем ки кадоме ки тонист кӯдак вале кӯдаки имрӯза метавонад бизнеса бурад. Барои ки дар ҷаҳон ҳаст ҳамин хеле як чандта мисоло ки кӯдако аз 12 то 14 сола сар кардан бизнеса. Ну, я просто пару опытов дал. Ничего не значит, просто показать, может, его надо. Так, тихо. Если смешно. Все живы, здоровы, можете... Да, мы все живы.